озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2019 ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад. озмун бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот, инчунин магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо ва шаҳрвандони кишвар доир мегардад. барои иштирок дар даври чоруми озмун маводи зерин ба Комиссияи ҷумҳуриявии озмун пешниҳод мешавад. маълумотнома дар бораи довталаб, асарҳои мутолиашуда, миқдори ашъори азёдшуда, маҳорати суханронӣ ва суханварӣ, ровигӣ ва наққолӣ, қобилияти эҷодӣ, суратҷаласаи ҳайати ҳакамони вилоятӣ, шаҳрӣ ва ноҳиявӣ. суроға шаҳри Душанбе, китобхонаи миллии Тоҷикистон. Комиссияи озмун ва ҳайати ҳакамон аз рӯи меъёрҳои зерин ба дараҷаи маҳорат ва истеъдоди довталабон баҳо медиҳанд. шарҳи мухтасари асар, маълумот оид ба қаҳрамонони асосии асар, баёни лаҳзаҳои ҷолиби асар, озодбаёнӣ ва санъати суханварӣ, ҳунари ровӣ ва наққолӣ, қобилияти луғатдонӣ ва тавзеҳи он, дарки дурусти мазмун ва муҳтавои асар, таассуроти довталаб аз хондани осор.